бино ба қарори кумитаи андоз 6 бинои мутааллиқ ба ширкати Нассоҷи Хуҷанд аз 17 ноябри имсол ба ҳабс гирифта шуда барои рӯёнидани бақияи қарзи андоз ба фурӯш бароварда мешавад. ин музояда ду бинои маъмурӣ, сехи дузандагӣ, бинои истеҳсолоти абрешимтобӣ, бинои дузандагӣ ва толори намоиши матоъҳоро ҳамроҳ бо қитъаи замини назди биноҳо дар бар мегирад. нархи ибтидоии ин молу мулкро 2 миллиону 103 950 сомонӣ муайян кардаанд. иномҷон Почохонов, раиси Нассоҷи Хуҷанд, рӯзи 2 декабр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, воқеан бинои корхона аз сӯи нозирони кумитаи андоз ҳабс шудаанд, вале гуфт ба фурӯши биноҳо розӣ нестанд. ба нақли Почохонов, Нассоҷи Хуҷанд то соли 2020 дар пардохти андоз имтиёз дошт, чун соли 2014 таҷҳизоти нави хориҷиро ворид карда буд. бино бар санади охирини муҳосибие ки ӯ дидааст, қарзи корхона аз андоз ба 1 миллиону 300 ҳазор сомонӣ мерасад ва соҳибмулкон ҳудуди 700 ҳазори онро пардохта талош доранд маблағи мондаро низ бидиҳанд. раиси Нассоҷи Хуҷанд мегӯяд, то замони ҳабси биноҳо ҳатто дар оғози пандемия талош карданд корхона фаъол бошад ва ба тавлиди ниқоб шурӯъ карданд. аммо ба гуфтаи иномҷон Почохонов, бисёре аз харидорон пули матоъҳои истеҳсолшударо надоданд ва дар натиҷа вазъи молии ширкат ногувор шуд. абдуқаюм воҳидов, сардори идораи андози вилояти Суғд, дар як тамоси кӯтоҳи телефонӣ ба Радиои Озодӣ гуфт, биноҳои ширкат барои рӯёндани қарзи андоз дар музояда ба фурӯш гузошта шуд. ширкати Нассоҷи Хуҷанд аз корхонаҳои бузурги маркази вилояти Суғд ба шумор меояд, ки соли 1932 фаъол шуда дар он беш аз 1000 бофандаву муҳандисон кор мекарданд. пас аз пошхӯрии шӯравӣ корхона хусусӣ шуда, дар заминаи он ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди абрешим ва баъдан ширкати текстилсидӣ таъсис ёфтааст. соли 2013 ширкат ба Нассоҷи Хуҷанд тағйири ном кард. то замони дучор шудан ба мушкил 280 коргар дошт. ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ буд, ки аз назди бинои Нассоҷи Хуҷанд гузориш медод. ин ҷо дар шаҳри Прага ҳамкорам Абдулло Ашуров низ аз оғоз ин мавзӯъро пайгирӣ дошт. Абдулло, салом. оё ин ягона корхонаи қарздор дар ҷумҳурӣ аст, ки ба мушкил дучор шуд мақомоти андозонро фавран ба фурӯш гузоштанд? нашало ширкатҳои аз андоз қарздор дар Тоҷикистон хеле зиёданд ва кумитаи андоз ҳам ҳар сол феҳристи онҳоро нашр мекунад. дар садри қарздорҳо бештар корхонаҳои азими давлатӣ меистанд. аз ҷумла ширкати барқи тоҷик, ки қарзаш аз андоз аз 70 миллион сомонӣ бештар аст. ҳамин гуна ширкати мухобиротии давлатии Тоҷик Телеком, Тоҷик Эйр, чанд ширкати зертобии Талко ба мисли Талко Ресурс, Алюмин Сохтмон низ аз андоз миллионҳо сомонӣ қарз доранд. аммо нозирони андоз дар рӯёнидани молиёт аз ин ширкатҳо чандон ҷадал намекунанд, чун бештар ин корхонаҳо давлатӣ ҳастанд, вале аз миёни бахши хусусӣ низ ширкатҳои қарздор кам нестанд. барои мисол қарзи ширкати Нассоҷии ресандаи Қурғонтепа мувофиқи маълумоти ахир аз 20 миллион сомонӣ бештар аст, вале аз чӣ бошад нозирони андоз ба ин қотеият талош намекунанд, ки онро рӯёнанд. хуб, Абдулло, эҳтимол касе аз соҳибкорони бонуфузу қудратманд ин ширкатро зери назар кард, манзурам ширкати Нассоҷи Хуҷанд? аҷаб нест, ин гуна шаку гумонҳо аз эҳтимол дур нестанд шаҳло, аммо мо ҳоло факту далел дар ин замина дар даст надорем. масъулони кумитаи андози вилояти Суғд иддао доранд, ки ин ширкат танҳо корхонае нест, ки амволаш ҳабс шудаву аз роҳи фурӯши он мақомот мехоҳанд нақшаи даромадҳои буҷетро аз ёби андоз пур кунанд. аммо муҳим аз ҳама, тавре аз дар гузориши боло ҳам зикр шуд, дар ин корхона ҳудуди 280 нафар кор мекарданд ва дар ин моҷарои миёни нозирони андоз ва моликони ин корхонаи Нассоҷӣ беш аз ҳама коргарони ин корхона ранҷ мекашанд, чун бинобар ин кашмакашҳои молӣ корхона мисли пешин фаъол нест ва вақте корхона мол истеҳсол намекунад, табиист, ки ба кормандон маош ҳам дода наметавонад. фаҳмо, ташаккур Абдулло барои суҳбат. хуб, бинандагони азиз, дар идомаи барнома аз он хоҳем гуфт, ки Тоҷикистон 7 зиндониашро аз Қазоқистон қабул накард. дар рӯзи ҷаҳонӣ маълулон нигоҳе хоҳем дошт ба зиндагӣ як гурӯҳе аз ин қишр, ки мехоҳанд бо меҳнати ҳалол рӯзгорашонро пеш баранд. ва матлаби дигари мо аз гармои имсола нақл мекунад, ки дар таърих нодир аст, аммо қабл аз он ба огаҳӣ таваҷҷӯҳ кунед.